дар ҳафтаҳои ахир ҳатто пеш аз он ки ҳукумати тоҷикистон вуҷуди COVID-19-ро дар кишвар эътироф кунад, баъзе фавтидагонро духтурон бидуни риояи расму оини видо бо наздиконашон ба хок супориданд. дар ин рӯзҳо қабрҳое пайдо гардиданд ки дар болои онҳо силофан кашида шудааст. хабарнигори радиои озодии афсона Кобир Шоева дар як суҳбати вижа аз муовини раиси оромгоҳи Сари Осиёи Душанбе сабаби чунин эҳтиёткориро пурсид. борон ки сахт шуд, мисол салафан мепӯшонам, ҳамин қабру начукам, дурунда рафта назанам. Ин хел ин барои ягон дигар чизраи нест. Тамом ин салафан барои қабр борони бисёру барфи бисёр шуданда так наравад. Тамом ин ҳамин мақсади салафани мепӯшондагимон ҳамин чиз. бо истифода аз фурсат афсонаи Кобир Шо аз ин масъул суол кард ки то имрӯз чанд маит зери чораҳои эҳтиётӣ дафн карда шуданд. Ҳабияк 20-25 мо амҷа вай кардагим, манзил кардаги одамо хатам дигар зиёд нест дар инҷа. дар як рӯз чанд ҷанозаро мебиёранд? Дар як рӯз инҷа қабристони шаҳрӣ ки ҳаст, мисол ҷош мешавад ки якта, ҷош мешавад ки чорта, ҷош мешавад ки нест. зимнан баъзе сокинон аз дигар гӯшаҳои ҷумҳурӣ бо фиристодани наворҳо мегӯянд ахиран дафни майтҳо бидуни ширкати наздикон ва баъзан дар шабонгоҳ одат шудааст ки мояи нигаронӣ мебошад.